дар ҷумҳурии тоҷикистон аз 28 октябр то 16 ноябр маъракаи фароғатии иттилоотӣ дар бораи пул баргузор шуд. ин чорабиниҳо дар шаҳри душанбе, шаҳри гулистони вилояти суғд ва дар шаҳри бохтари вилояти хатлон гузаронида шуданд. ба ҳайси спикерҳо дар ин маърака мавзуна чориева, субҳон ҷалилов, таҳмина баҳронова, нафиса имронова, мунира оқилова суҳбат доштанд. дар қисмати фароғатӣ меҳмонон аз ҳунарнамоии овозхонҳои шинохта чоршанбе аловатов, ҷаҳонгир зарипов, рустам азимӣ, мубориз усмонов, зафар абдуалимов, ҳамчунин аз ҳунарнамоии гурӯҳи ваяш ва ҳаҷмнигорон умед ва ҳабиб фароғат доштанд. шояд шумо ба худатон савол медиҳед ки имрӯз ҳама директорони ширкатҳо суҳбат карданд, аммо ин тавр нест. мо як нафареро даъват мекунем ки тоза ба мустақилияти молиявӣ расидааст ва аз таҷрибаи худаш барои мо нақл мекунад. Хуб, ва воқеан ҳам нақша ва ниятҳои бузург дорад ва дар оянда мехоҳад ки онҳоро бо роҳи сарфакорӣ, бо роҳи ба нақшагирӣ амалӣ кунад. Истиқбол бигиред Абдураҳим Шарафзода. Марамат. дар ноҳияи Ашт, шаҳраки Шайдон, дар нуқтаи шимолтарини Тоҷикистон ба дунё омадам ва ба воя расидам. Инҷо бисёр бонувон ҷамъ омаданд. Ман як чизро гуфтан мехостам ки ман дар бисёр маъракаҳое ки дар он ҷо бонувон ҳастанд, яъне маъракаҳои арӯсиву домодӣ иштирок кардам ва карда истодам. Медонед, дар як маъракаи арӯсӣ баъзан вақт арӯсҳо дар як шом, дар як базм 7-8 намуд либос ба бар мекунанд ва баромада нишон медиҳанд. рости ман намефаҳмам, ин шоми арӯсӣ аст ё намоиши либосҳои арӯс? Барои чӣ? Барои кӣ? Бо кадом мақсад ин корро мекунанд духтарҳо, арӯсҳо, нафароне ки нав арӯс мешаванд? боз медонед, аз ҳама аҷибашон аст ки он ҳар як куртае ки онҳо ба бар мекунанд бениҳоят қимат ҳастанд, бениҳоят ба пулҳои бисёр онҳоро фармоиш медиҳанд ва дӯзанда махсусан барои онҳо медӯзанд ва баъди оне ки онҳо як маротиба ин куртаро истифода мекунанд дар базми арӯсӣ, баъд аз оне ки модар мешаванд ва он куртаҳо, он пойафзолҳоро дигар истифода намекунанд. барои чӣ? Барои кӣ дар кор ин харҷи нолозим? ман даъват меорам духтарон бонувонро ки ҳамин корро накунанд. ба фикри ман ин лозим нест. боз бародари ман дар як ширкати калон кор мекунад ва ӯ бисёр ба ман нақл мекунад, вақте ки ҳамкоронаш маошҳояшонро мегиранд, духтарҳо, онҳо мераванд ба суши, онҳо мераванд ба тарабхонаҳои зебо, сурат мегиранд, сторис мекунанд, дар шабакаҳои иҷтимоӣ нишон медиҳанд: о, мы пришли, мы заказали суши туда-сюда. Медонед, 80% маблағи онҳо барои худро намоиш додан. ман фикр мекунам маблағҳоро хубтараш ба омӯхтани касбҳои нав, чун дунёи мо, замони мо рӯз аз рӯз бо суръати кайҳонӣ тараққӣ карда истодааст. хуб мешуд он маблағҳоро барои омӯхтани касбҳои нав, ҳунарҳои нав сарф кунем, зеро он касбу ҳунаре ки мо ёд мегирем, як умр моро дастгирӣ хоҳад кард. ва боз медонед, ба наздики ман ҳамроҳи модарам як суҳбати сахте доштем, як суҳбати гарме. ӯ гуфт, дар ҷамъияти мо омадааст ки ҳар як падару модар орзу мекунад то ин ки фарзандашро оиладор кунад ва як тӯи зебо, як тӯи бо дабдаба гузаронад, барои намоиш додан, барои мардумро ба ҳайрат гузоштан. ман гуфтам, боз як анъана ҳаст ки арӯс ба домод тӯҳфа медиҳад ва домод ба арӯс ҳам. аминро ҷамъбаст мекунам и всё. ман ба модарам гуфтам ки ман мард ҳастам, он чизе ки ба ман лозим аст ман худам мехарам. ба ман чизу чораи он духтар, он зан лозим нест. агар чизу чора дар кор бошад, дар мағоза пул аст ва ман метавонам харам. барои ман он зан, он духтар лозим аст ки ман як оилаи хуб, як зиндагии хуб барпо кунам. ба ман танҳо он шахс лозим аст. ҳар чизҳоро харидан мумкин дар ҳама ҳолат. барои ҳамин мо бояд як чизи баландтарро фикр кунем.
ба чизҳое ки тез расфо мешаванд, тез истифода мешаванд, ба он чизҳо аҳамият надиҳем ва ба як кори абадӣ, ба як чизи абадӣ ҳаракат кунем. дар чорабинии мазкур ба ҷуз аз спикероне ки болотар гуфтем, иловатан меҳмонони дигар низ суҳбат карданд. Насиба Баҳронова оид ба оғози пасандозкунӣ аз курсии мактабӣ суҳбат карданд. Спикери дигари мо Саломат Қурбонова дар бораи он гуфт ки сарфакорӣ ин хасисӣ нест ва ба нақшагирӣ ва доштани захираи пулӣ ҳамеша муҳим аст. Искандар Икромӣ бошад дар бораи 3 қоидаи идора кардани пул ва қайду назорати хароҷоти ҳаррӯза суҳбат дошт. Дилфуза Сафармаҳмадова дар бораи он гуфт ки чӣ гуна замони бемор будани ҳамсараш ба қароре омад ки бояд шабона дар коргоҳе фаъолият карда, рӯзона ба нигоҳубини ҳамсар ва фарзандони хурдсолаш машғул шавад. Чанд таҷрибаи молиявии ҷолиб, тавсияу маслиҳатҳои муфидро вобаста ба пул аз сомонаи www.pul.asia пайдо кунед.